дар қисми ҳарбии 05-1056 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Бӯстон маросими бо тантанаи савганёткунии навазкарон баргузор гардид. гуфта шуд ки артиши миллӣ зодаи даврони истиқлоли давлатӣ буда, бо таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як неҳоди муқтадир ва сипари боэътимоди давлату миллат табдил ёфтааст. имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат диловарони ватан садоқатмандона хизмат намуда, дар ҳифзи марзу бум, пойдории сулҳу субот ва оромиву осудагии ватан саҳм мегузоранд. дар фазои тантанавӣ дар ҳузури волидон навазкарон савганди ҳарбӣ ёд намуданд. ҳасан мехӯрам ки то охири нафас ба халқи худ содиқ бошам. Тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. баъд аз халқи мактаб муассисаи рақами 48 ба хизмати ҳарбӣ бо хоҳиши худам омадам. ман имрӯз ифтихор мекунам ки савганди ҳарбиро ёд намудам. дар маросими савганёткунии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон, комиссари ҳарбӣ ва командири қисми низомӣ ба навазкарон дар роҳи хизмат ба халқу ватан барору комёбиҳо таманно намуданд. қобили зикр аст ки солҳои охир бо беҳтар гардидани шароити буду боши хизматчиёни ҳарбӣ, ҷавонони ватандӯст бо дарки баланди масъулият ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро мекунанд. ба назари коршиносон ҷавонон хуб дарк намуданд ки хизмат ба модар ватан қарзи шаҳрвандӣ ва ҷавонмардӣ буда, ҷавонон ҳангоми адои хизмати ҳарбӣ рӯҳану ҷисман обу тоб меёбанд. артиши миллӣ аз замони таъсисёбӣ то имрӯз давраҳои мушкилро сипарӣ намуда, ҳамчун сипари боэътимод барои пойдории сулҳу субот ва ҳифзи марзу буми кишвар хизмат мекунад. тавре ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид намудаанд, имрӯз мо метавонем бо ифтихору қаноатмандӣ иброз намоем ки афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ аз бисёр имтиҳону озмоишҳои сахту сангин бо сари баланд гузашта, рисолати хизмативу касбии худро бо шарафона иҷро карданд ва артиши миллии таъсисёдаи мо ҳоло ба як сохтори воқеан боэътимод ва муназзаму муосири давлати собиқиқрори Тоҷикистон табдил ёфтааст. имрӯз дар сафи артиши миллӣ диловарони ватан бар ба бари ҳам истода, қарзи фарзандӣ ва шаҳрвандии худро сарбаландона иҷро менамоянд.